салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро ҳамаи намуди мошинҳои боркашанд аз шаҳри ноҳияҳои тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман аз шумо ҳамин хоҳиш видеонавора то охир барои пешравии канали мо видеонавора то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо хоҳишам як дона лайки бепула барои меҳнатҳои мо бародаро биҷиқе. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед. мо кӯшиш менем иншоалло пешкаш мо кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаби ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. иншоалло мо пешкаши харидорро мекунем. худо нигаҳбонтон боша. курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. грузовой футон соли баромадаш 2009 солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. ҳам машин рӯи экран данависаги 5 тонаи бародаро. нархша 68 000 сомонӣ мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. ина ҳамаи маълумоташ дар ҳамин рӯи экран навистагия чанд қа баландия чӣ хеле ҳай нест. касоне харидор бошед, рақамҳои расияш дар ҳамин рӯи экран ай бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, занг занед. автокран камаз қарор дорад дар шаҳри душанбе. срочно мега мефурӯшмаш дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ина бародаро худтон бинед. кранай автокрана беҳтарин корора иҷро мекунад. нархша 195 000 сомонӣ гуфтаисаз бародаро. срочно мефурӯшад, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед нашод ами камаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Nissan Atlas 200 соли баромадаш 1996 солай. мотор маслан намехӯрад мегӯяд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархшам бародаро созай 45 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. ай 45 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошеду нашод ами Nissan фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой газель соли баромадаш 2011 соле бародаро. дарозиш 4,5 ай, баландиш 2,20 ай, бариш 2,10 ай, балонош бародаро наван. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 90 000 сомониш мега бародаро. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран навистагие. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Hyundai Porter соли баромадаш 2007 сол. Porter дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархиш бародаро 78 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 78 000 сомонӣ. дар ҳолати хуба, ягон камбудӣ мега надорад. ҳамаш 100% 78 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, нашод Porter фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Porter Hyundai Porter соли баромадаш бародаро 2004 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, рамаш, борташ, балонок я ҳамаш мега 100%. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 56 000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, нашод Porter фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовик Zil соли баромадаш бародаро 1986 сол. ягон камбудӣ надорад. занг занед, бо чақчақ мекунем. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша бародаро 47 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. соҳибаш гуфтагие ки ягон камбудӣ надорад. сӯзишвориш газай, дизелниву газани медора бародаро. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Volkswagen соли баромадаш бародаро 2008 сол. мошин ҳама ҷош 100% документош ҳамаш ҳастай мега. нав 10 рӯз шид тоҷикистон да фуровардемаш мега. беҳуда илтимос мега занг назанед. мотораш Mercedes-ай 2,7 срочно фурӯхта мешавад. 180 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷан. касоне харидори, марҳамат, занг занед. грузовой DAF 105 соли баромадаш 2008 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100 созай мега. худаш соҳибаш гуфтагия ки 100% гарантиш қатӣ
нархш аст 320,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамин ҳозирашда қарор дорад дар шаҳри Душанбе 320,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Mercedes Atego соли баромадаш 2009 сол. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш бародаро 265,000 сомониш мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. 265,000 сомонӣ. касони харидор бошед, нашуд ами Mercedes Atego фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. водовоз газ 53 соли баромадаш 1997 солай. нахадуай балон навай, лекин хело вақт шидааст мега кор кардагӣ нест. хоб рафтагиай, мотор коробка ҳама созай. срочно мефурӯшум мега, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархшам арзонай бародаро 30,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед конкрети, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовик Daewoo Lambo соли баромадаш 2009 сол. вагони Lambo ай бародаро барф да болош воридааст. ина қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархша 60,000 сомонӣ мега бародаро бо савдо карда мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. навай вагон фовардагӣ бародаро состоянӣ 100%. касони харидор бошед бародаро азиз, шодами Lambo фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой Газель соли баромадаш 1999 сол. мошин нағзай мега, садай, техпаспорт дорад, балонош наванд. мошина дар ҳолати хуби техникия мега, хай состояниш камака каҳнай мега, ҳай мекна, ҳамаш созай. нархша беҳад арзон мега бародаро 20,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Daewoo Lambo соли баромадаш 1999 сол. моторш навай, аккумулятор нав, документ 9 моҳ шидагиай, 9 моҳи дига дора мега. мошин Lambo қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародаро 27,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. Lambo дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 27,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш 2001 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ина ҳами рӯи экран ба расти нависаги бародаро, касони конкретни харидор бошед, занг занед. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша бародаро 67,000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад. 67,000 сомонӣ. касони харидор бошед, нашуд ами Porter фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш бародаро 2002 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка садай, документ 1 сола нав кардагиай, 6 балони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархш бародаро 49,000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. 49,000 сомонӣ. ина бародаро состояниш ҳамаш 100%. касони конкретни харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Howo соли баромадаш 2013 сол. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. суперай мега. моторш 375, 10 тага мостай мега, 16 тонн мебара. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш 285,000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидоре 285,000 сомонӣ бародаро. касони харидоре, марҳамат занг занед. бародаро, ина комбайни фурӯши срочна қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархш 70,000 сомоние бо савдо карда мешавад. намедонам ира гандам дравака ё ришқа дравака чизе аниқша ман намедонам бародаро, бахшиш. 70,000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед, нашуд ами комбайн фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1998 сол. КамАЗ дар ҳолати хуб қарор дорад. 10 балон нав бо савдо мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бародаро 65,000 сомониш мега
бо савдо карда мешавад. 10 баллони нав дорад. Састайнишан мегӯяд созай. ай 65 000 сомонӣ савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат бародари азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо. гурӯзавои камаз соли баромадаш 1990 солай бародаро. мотори 10 баллони нав дорад. рама ду каватай, кафидагӣ нест. кузоваш ҳамаш 100% мега 13 тона. ай бародаро, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи маҷ. нархаш 65 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. гурӯзавои зил соли баромадаш 1989 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳама айҷош заводид мешавад мега ҳамаш 100%. бештар маълумот на ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия бародаро. чӣ дорад чӣ надорад ҳамаш навистагия. қарор дорад дар шаҳри норак. нархаш 33 000 сомоние бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро дастрас